ҳукумати Тоҷикистон ба бонкҳои дучори мушкилшудаи кишвар 2 моҳ муҳлат додааст, ки масъалаҳои худро ҳал конанд. Раиси ҷумҳур Эмомалии Раҳмон дар ҷаласаи ҷанбастии ҳукумат, ки рӯзи 18 январ дар душанбе баргузор шуд, ба раҳбарони бонкҳо зоҳиран шонси дигар дод, ки мушкилоти пардохтпазирии худро ҳаллу фасл кунанд. Дастури президент бештар ба 2 бонк, Тоҷиксодиратбонк ва Агроинвестбонк рабт мегирад. Баҳои ҳалли мушкили ин 2 бонк ба 1 миллиарду 600 миллион сомонӣ ва ё наздик ба 200 миллион доллар гиреҳ мехӯрад. Бино ба иттилои охирини Бонки Миллии Тоҷикистон, ин 2 бонк аз муштарионаш маҳз ҳамин миқдор маблағ қарз доранд. Қарзи Агроинвестбонк дар назди муштарионаш 700 миллион сомонӣ ва Тоҷиксодиратбонк 904 миллион сомониро ташкил медиҳад. Сар аз ҳафтаи гузашта Тоҷиксодиратбонк дар торнамои расмияш як зумра амволи дар ихтиёраш бударо ба фурӯш баровард. Агроинвестбонк ба навбати худ эълон додааст, ки мошинҳои калон ва сабукраве, ки ба ҳайси гарав гирифта буд, ба фурӯш мебарорад. Дар миёни амволи ба фурӯш гузоштаи Агроинвестбонк ҳамчунон компютер ва таҷҳизоти хазинавӣ низ ҳаст, ки ба назар мерасад баъди ихтисори беш аз 1500 нафар кормандонаш нозарур шуданд. Исмоили Сатторов, ки 3 соли қабл як хонаи 2 ҳуҷрадорашро дар Душанбе фурӯхта дар Агроинвестбонк ба номи завҷааш амонат гузошт, мегӯяд бо гузашти 2 сол наметавонад ин маблағро пурра ба даст орад. Намедонанд. Аммо Исмоил Сатторов ва даҳо дигар муштариони ин бонк намедонанд масъулон аз кадом роҳ мушкили бонкро ҳал кардани ҳастанд. Масъулони Агроинвестбонк ба соли Радиои Озодӣ дар ин робита посух нагуфтанд. Танҳо як масъули ин бонк ба шарти набурдани номаш гуфт, раҳбарияти бонк бо яке аз бонкҳои сармоягузории Чин дар ҳоли музокирот қарор дорад. Агар ин бонк ба Агроинвестбонк сармоягузорӣ кунад, мушкили он ҳал мешавад. Барои наҷоти ин 2 бонк аз буҷаи давлат соли гузашта беш аз 3 миллиард сомонӣ ҷудо шуда, аммо ин маблағ ҳам мушкили ин 2 бонкро ҳал накард.